дар шурӯи боз як ҳафтаи нав ба шумо дӯстони меҳрубон аз студияи радиои Озодӣ салом мефиристам. Умедворам ҳама тандурустед ва гӯшу ҳушатон ба мост. имрӯз 28 март ва дар барномаи сархати рӯйдодҳо аз ваъдаи ширкатҳои русӣ оиди поин бурдани нархи билетҳо мегӯем. Роскомнадзор ба расонаҳои Русия дастур додааст ки навори мусоҳибаи хабарнигорони рус бо президенти Украинаро намоиш надиҳанд. ҳалокати падар бо ду фарзанди хурдсолаш дар шаҳри Бухтар бар асари сӯхтор. мавзӯи ахбори озодиро низ муаррифӣ мекунам. ширкатҳои ҳавоии русӣ ваъда доданд ки аз мавсими нави парвоз ки аз 28 март оғоз мешавад нархи ягонаи билетҳоро таъин хоҳанд кард. ба гуфтаи оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон, ширкатҳо муваззаф шуданд ки новбаста ба тағйири қурби доллар қимати билетҳоро аз 250 то 350 доллар боло набаранд. дар акси ҳол мақомоти тоҷик ширкатҳоро аз ҳаққи парвоз ба Русия ва баръакс маҳрум хоҳанд кард. шурӯъ аз соли нав ва нархи билетҳои парвоз ба самти Русия якбора боло рафта шикояти мусофиронро ба бор овард. талошҳои оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон барои танзими нархи парвоз натиҷаҳои муваққатӣ доштанд. феълан байни Тоҷикистону Русия ширкатҳои Сомон Эйр, Уральские авиалинии ва Ютер парвоз анҷом медиҳанд. бинандагони азиз, агар шумо ин шабу рӯз ба Русия ва ё баръакс ба ватан сафар доштед, бо чанд сомонӣ билет харидед? қарор аст аз ҳафтаи ҷорӣ баъди танаффуси 2 сола байни Ӯзбекистону Қазоқистон равои поезди мусофирбарӣ ба шакли доимӣ барқарор шавад. ҳаракати поездҳо байни Тоҷикистон, Қазоқистон, Ӯзбекистон ва Русия бар асари хуруҷи COVID-19 аз моҳи марти соли 2020 манъ гардида буд. гуфта мешавад боз шудани марзи заминӣ байни Ӯзбекистон ва Қазоқистон танҳо ба шаҳрвандони ҳамин ду кишвар дахл дошта, тоҷикон наметавонанд тавассути автобус ва поезд аз Ӯзбекистон ба Қазоқистон ворид шаванд. чанд рӯзи охир теъдоде аз шумо дӯстони азиз аз мо мепурсед ки равои поездҳои мусофирбарӣ аз Тоҷикистон кай шурӯъ мешавад. аз идораи роҳи оҳани Тоҷикистон гуфтанд корҳои ташкилӣ дар ин самт ҷараён дорад, вале ҳанӯз санаи дақиқи оғози рафтуомад маълум нест. аз 25 то 30 март дар шаҳри Душанбе қаҳрамонии Осиё оид ба дучархасаворӣ дар шоҳро идома мекунад. ҳамзамон бо баргузории ин мусобиқа роҳҳои аслии пойтахт барои соатҳо баста аст. мақомот қаблан эълон карда буданд ки шаҳрвандон аз нақлиёти шахсӣ истифода накунанд. ҳамкорони мо дар Душанбе ва ҳамкорбарони зиёд дар шабакаҳои иҷтимоӣ навиштанд ки маҳдуд шудани ҳаракати нақлиёт боиси сарсонии сокинон шудааст. дар ин мавзӯъ дар барномаи ахбори озодӣ гузориш тақдим мегардад. ҳамчунин дар ҳамин барнома баъди 3 соати дигар матлабе пешниҳод мешавад оиди он ки чаро вақте қурби доллар боло меравад нархҳо дар бозорҳои Тоҷикистон гарон мешаванд, вале вақте поин меравад қиматҳо бетағйир мемонанд. агар шумо низ дар ин бора гуфтание ва далелҳое доред, зери ин барномаи мо нависед. барои аввалин бор аз замони оғози таҷовузи Русия президенти Украина Владимир Зеленский бо рӯзноманигорони рус мусоҳиба доир намуд ки дар он муҳаррирони нашрияи Медуза канали телевизионӣ дошт, хабарнигор Михаил Зигар ва мухбири хоси нашрияи Коммерсант Владимир Соловьёв иштирок карданд. Медуза ин мусоҳибаро дар сомонааш нашр кард. нозири соҳаи матбуоти Русия Роскомнадзор ба расонаҳои ин кишвар дастур додааст ки навори мусоҳиба бо Зеленскийро намоиш надиҳанд. дирӯз котиби давлати амрико Энтони Блинкен ки бо сафари расмӣ дар Исроил қарор дорад, гуфт сиёсати расмии амрико тағйир наёфтааст ва Вашингтон дар фикри тағйири раҳбари Русия ва ё кадом кишвари дигаре намебошад. як рӯз пеш аз он аснои зиёрат аз Варшава президенти амрико Ҷо Байден гуфта буд ки президенти Русия Владимир Путин наметавонад дар сари қудрат боқӣ монад. баъзе шориҳон аз паёми Байден хулоса карданд ки амрико дар фикри барканор намудани Путин мебошад. ба қавли Блинкен, Байден мехост ба он ишора кунад ки Путин набояд дар кишварҳои ҳамсоя ҳукмронӣ намояд. қасри сафед ҳам изҳороте бо ҳамин маъно нашр кардааст. бармегардем ба Тоҷикистон. дар шаҳри Бухтар дар натиҷаи сӯхтори хонаи истиқоматӣ 3 нафар падар бо 2 фарзанди хурдсолаш ба ҳалокат расиданд. аз идораи оташнишонии шаҳр бо тасдиқи ин хабар гуфтанд ҳодиса субҳи 27 март ба амал омад. ин хонавода моҳи ҷорӣ аз вилояти Қашқадарёи Ӯзбекистон омада хонаро ба иҷора гирифтанд. ба қавли шоҳидон, субҳи дирӯз падари 26 солаи хонавода равғанро дар даруни дег ва ба болои оташдони барқӣ мондаву ба мағоза меравад. ӯ қабл аз
рафтан дари кӯдакони 3 ва 2 солаашро қулф мекунад. вақте бармегардад аллакай равған дар гирифтаву хона месӯхт. ӯ барои наҷоти фарзандонаш талош мекунад, аммо ҷон ба саломат бурдан наметавонанд. бинандагони азиз, агар шумо низ шоҳиди ҳодисае шудед, лутфан моро дар ҷараён гузоред. муҳаммаҷони нурӣ, писари Саид Абдуллои Нурӣ, раҳбари пешини иттиҳодияи нирӯҳои мухолифини тоҷик, боздошти пайҳами 3 узви хонаводаашонро дар 2 моҳи охир қасосгирӣ номида, вале тавзеҳ надодааст ки гап сари кадом интиқом меравад. пайвандонашон мегӯянд, ин афрод ба гирифтани кӯмак аз хориҷа гумонбар мебошанд. муҳаммаҷон Нурӣ охири ҳафтаи гузашта дар суҳбат бо сомонаи зиндониён вобаста ба намояндагони мухолифини тоҷик дар Аврупо гуфтааст, фишору таъқиб бар сари оилаашон на танҳо 2 моҳи охир, балки 10 сола боз ҷараён дошт. муҳаммаҷони Нурӣ чанд сол боз дар Аврупо кору зиндагӣ мекунад ва то ин дам ҳеҷ вақт изҳороту баёнияҳои шадид намедод. бинандагони гиромӣ, ҳоло барои шумо дар бораи қурби асъори хориҷӣ дар тоҷикистон маълумот медиҳам. имрӯз тибқи маълумоти Бонки миллӣ қурби рубли русӣ нисбати ҳафтаи гузашта тақрибан 7 сомонӣ боло рафта 1000 рубл 132 сомониву 20 дирам аст. 1 доллар бошад 12 сомониву 96 дирам ва 1 евро 14 сомониву 26 дирам нишон дода шудааст. дӯстони меҳрубон, хотиррасон мекунам ки барномаи ахбори озодӣ вобаста ба гузариш ба вақти тобистона соати 16 ба вақти душанбе ва 14 ба вақти Москав нашр мешавад. мулоқоти ман бо шумо азизон фардо хоҳад буд. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдорад.